Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, хоҳаракои меҳрубон, ҳама каса хуш омадин ба ютуб канали мо. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. умедворам ки ҳаматон хубу саломатен. дӯстони азиз, имрӯз боша мо як ҷо хона ёфтем. ҳозир мо дар ҷустуҷӯи хонаем. як ҷо хона ёфтем, термин мондем, бояд бирем калита бигирем, хонара бибинем, кани бинем хона маҳқул мешава ё не. барои ҳамин ҳозир калидгирию хонабинӣ рафтистем. дугонаи азиз бо мо бошен то охири видеора. Бо якҷоягии шумо ҳама каса мерем хонара мебинем. скоро мактабтон тамом мешавад. Дилноз всего лишь 15 роз дига. 20 роз дига тамом мешавад дига. отдых 6 ҳафта. отдых. машина нету. Через 400 метров бензин камода. Biz направо? Не, роз дига. Герадаус. Герадаус. ҳама ҳозир ремонт рафтиста кими мошин қиди рафтан қина. лучше пиёда биёӣ беҳтар. я ба автобус чед. детский площадка. Инҷода ҷо буд. Ақиб ра? не узбек. он уҷода. дӯстони азиз, мо адреса ёфтем. мана инҷоа калидра гирифтем. наки мебинем инҷо. Яким буд. исуси мегирифтам чи бинезам. Инҷа диёмай. Ҳаминҷа боша. Не, инҷа нест. этаж вниз. это третий этаж, да? Не, пешеход. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ина дӯстони азиз, мо даромада баробар кухня. инҷа кухня оли ҳеч чӣ надора. беғарз як газ дига ягон чӣ надора. газ, об, холодильник майдаҳак дора. хайр ҷо мо чиземон чӣ боша ҳамвора меёрем. холодильник паладильник ина насиб боша. хай намехел дугонои азиз, инҷа кухниш. ная инҷа бо як хонаи дига, хонаи спални майдаҳак. инҷа боша дугонаи азиз, балконаш. балконашо бинем калони хушро. тамошобинои азиз, мо биромадем, хай хонара дидем. ҳоли пад вопрос мондемаш. гуфтем бинем як ҷои дигадам бо чӣ кадагем. агар нашава уҷаро бирем бинем уҷа маҳқул нашава ҳамира мегирем. худо хоҳад. дугонаи азиз, ин видеои ма ҳоли чанд чӣ мешавад? якум қисм, дуюм қисм, сеюм қисм ранги меган до и после ку ҳам хел мешава видеои мо. хай имрӯза видеоро ба охир мерасем. насиб боша бо дар бораи хонагиримон чӣ мешава бо иншалло ки видео мекунем. худо хоҳад. хай дугонаи азиз, то влогои оянда дар паноҳи худованди бузургу меҳрубон бошем. худо ҳофиз.